Бародари азиз, бародару, акау, додару, дашмо сабт. Адреси мо метро Марино, выходи 4. Мо дар ҳамиҷа қарор дорем. 24 соат. Бародарҷону, апау хуаро. Нигоҳ кунед. Бародарое ки бисёр интерес мекунед амира, бародаро и барои мардонагира калон кардан, ҳам калон мекуна, ҳам ғавс мекуна. Хубиш дар чие бародари азиз? Мақсад бародарое ки простати доранд, бародарое ки леви прави рафтагиам бародарҷоно, ҳамун чи захму зухуми ҳаст бародари азиз, ҳамура нест мекуна, ҳамун микроб, вирус. Хеле вообще бомба ҳай барои лечебния бародари азиз. Ба ҳамун хотир бародаро метавонед ки заказ кунед, любой ҷо Тоҷикистон, любой ҷо фарқш нест. Бародаро маълумоти пура WhatsApp да ва бародар ки мехоҳам барои простатит шам ишам дорем, ишам ҳам барои ҳамхобагиай, ин ранги асалай бародари азиз. Метавонед ки заказ кунед, хеле сами популярне, ира маҷнун пилус мегӯяд, маҷнун хеле шаби маҷнун, яъне маҷнунет мекунад, мезани маҷнун мешавад, дига наметавонӣ ки ҷӯрам қаби. Барои ҳам бародари азиз метавонед заказ кунед, ё ки метавонед марҳамат адреси мо гиред.